бинед чӣ қадар манзараи зеборо аз тирезаи хона дида мешавад. Хона дар северни ҷойгир мебошад, маркази шаҳри Душанбе, минтақаи беҳтарин. худи хона се хонагаи пурра 5 тиреза дорад, 115 метри квадратӣ. Навормона то охира тамошо кунед, ҳозир ҳамашро нишон медиҳем. Ассалому алайкум. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар северни ҷойгир мебошад. дар ин ҷо донишгоҳи аграрӣ аз ин тараф баданасос ва хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёри баъд гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи хона. Навормона то охира тамошо кунед, ҳозир камтар пас нархи хонаро эълон мекунем. се хонагаи пурра мебошад, яъне ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонашам низ тиреза дорад, бо масоҳати умумӣ 115 метри квадратӣ дар 15-умо шонаи бинои новостройка. худи бино аз 17 ошшона иборат мебошад. дӯстони азиз, дар як падест 3 лифт аст. иҷозати таъмир аллакай ҳаст, иҷозати зиндагӣ аз моҳи март. нархи хона бошад $950 сари 1 метри квадратӣ. боз албатта ки савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, чорраҳаи северни маркази шаҳри Душанбе. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 дар ватсап ё инки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.